салому дуруди бепоём дӯстон азиз, худованд нигоҳбони ҳар як қадами шумо бошад. аввалш парвардигор ва шумо ҳастед ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед. алҳамдулиллоҳ. дӯстон, имрӯз ҳам як кори хайр буд. вақте як кори хайре моро ҳам ҳаракат мекунем иншоаллоҳ ки бародарои мусалмони худмонро кӯмак кунем. рақамҳоро мебинед, рақамҳои Тоҷикистонанд, яъне ки ин бародарое ки дар ҳамҷо ҳозир ман рекламашон мекунам, хос ба хотири Аллоҳ. ин бародаро борои хидмат бародарои мардуми мусалмон тоҷикора аз шаҳри Москва, Подмосква ва шаҳри Сочи ман ду рақам мемонам. 88 ахири дигариша намедунам. 88 хулоса ҳамин бародаро аз Подмосква ва Москва ва Сочи ба Тоҷикистон борой мекунанд. ба ғайри Лелинобод ва Помир ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон борои шумо рафта иншааллоҳ расонда мешаванд. нарх навоша ман сразу мегӯям бародари азиз 60 рубл сари килои бор. агар бародарону хоҳароне ки мегиранд бор рой мекунанд барои мардуми ниёзманд ва ё ройгон аст бепул, мисол мегӯям 100 кило бор рой менӣ, 500 кило рой менӣ, каляска рой менӣ, од рой менӣ, ягон либоса рой мекунӣ, метуне ки биёи ҳамин рақамҳои мондагӣ боротуне бепул иншоаллоҳ равон кунед. хулоса гап дӯстон азиз, ина рақамҳои мошино, рақамҳои телефон дар рӯи экран иншоаллоҳ ина борҳое ки равон мекунанд ба Тоҷикистон. мақсад ин ҳамин рақамҳо ба бародарои азиз мо ҳамин борҳоро рой мекунанд ба тамоми гӯшаву канори ватан иншоаллоҳ. ба ғайри гуфта истодам Помир ва Лелинобод барое ки дар ҳамҷа ҳоли дост суп надоранд. миёянд боротон ҳамҷа мемонанд дар складош иншоаллоҳ ва ҳамҷа бор карда ба 4-5 фура доранд мегиранд ва тамоми Тоҷикистон роиш мекунанд. фақат дӯстон азиз, агар ки ай 100 кило бору зиёд дошта бошед дар Москва, Подмосква хичон мераванд. боз мегӯям ки ай 100 кило бор зиёд боша метунам бараван хичон бепул бигирам биён, яки бепул яъне дастафкаш бепул мешавад. 60 рубл сари килои бор. хадмет ки кори хайр доре иншоаллоҳ, яъне борҳои хайр роӣ мекунӣ, каляска боз мегӯям такрорша дигар чизо метунӣ иншоаллоҳ ба ҳамон одамои ниёзманд иншоаллоҳ бепул мебаранд. дӯстон азиз, боз мегӯям хоҳиш мекунам аз ҳар як қадами шумо ина борҳоро овардиан аз Москва, Подмосква ҷамъ мегир кардиан бепул дастафкаш дар фурӯҳо мезананд иншоаллоҳ. ина фурӯҳоро ин тарафдор ина фурӯҳошон иншоаллоҳ мегирам. аз ҳар як қадами шумо дӯстон азиз бародарони мусалмон хоҳиш мекунам ки қадмет ки фақат барои бор, масъалаи бора ҳамаё занг бизананд, бекору ба кор. боз мегӯям аз ҳар қадамат хоҳиш мекунам дӯстон азиз ки қадмет ки бор роӣ мекунӣ ба Тоҷикистона, масъалаи бор равонкунӣ ҳамаи равонкунӣ иншоаллоҳ. қадмет бор роӣ мекунӣ бидоне ки аз 10 то 15 рӯза боро мераванд, саросима нашида вақте мераванд муомилаи хуб, яъне муомила аз ду тараф мешавад. худат ки ба ҳам телефон суҳбат канӣ, ака бори ман раси истаро, ҳама одам муомилаи хуб ҷавоб метиҳад. агар ки ҳолатое ки телефонотон бор равон кард ҷавоб надоданд, бидоне ки мардум бор кард, мақсад диде ки чӣ қадар кор доранд, иншоаллоҳ баргашта шуморо занг мезананд ё ки ҷавобтон метиҳад. ба ҳамон хотир илтимос аз ҳар як қадамат рақамҳои дар рӯи экран мебинем, фақат барои бор роикунӣ Тоҷикистонанд. чӣ мегӯям, бе асос занг назанед. мана черези рақамҳо ёфта наметунем, просто бародарон хоҳиш кардам ба хотири Аллоҳ омадам реклама кардам, ҳам дастгирӣ ё шаванд, ҳам дастгирии мардуми мусалмон ва тоҷики хидмат. худо нигоҳдор. иншоаллоҳ занг бизанед ҳамин рақамҳо, дар хизмати шумо ҳастам бародари мусалмони худмат. хеле ки гуфтам круглосуточно кор мекунанд бародарои мо, метунед ки ба ҳамин бародаро занг бизанед, яъне ба тамоми шаҳрҳоро иншоаллоҳ равон мекунанд. хоҳиш мекунам фақат қадмет бор доред, хеле ягон чизи арзон лестница ё ки шотук ё ки ягон чизи халаден, ягон чи меёве круглосуточно кор мекунанд. метунед иншоаллоҳ ду смена хати ба дили пар занг бизанед ва рафта борои шумо як баллони газ гап хабар хулоса треза канден ак ҷои вохатон хулоса аз ин ки иншоаллоҳ занг бизанед мегирам ба шуморо равон мекунанд. боз мегӯям рақамҳо дар рӯи экрананд, круглосуточно кор мекунанд иншоаллоҳ. килои бор 60 рубл барои мардуми ниёзманд. агар ки ягон чиз равон карда бошед ройгон бепул аст, фақат хоҳиш мекунам масъалаи бо равонкунӣ занг бизанед. тамом. ассалому алайкум.